Ассалому алайкум дӯстон. бисёре аз нафарон аз мо хоҳиш карданд ки мо дар бораи Муин Ғафуров ва Салим Муҳиддинов маълумот пешкаш кунем ва мо барои шумо имрӯз дар бораи ин ду ҷанговар маълумот ҷамъоварӣ карда видео омода кардем. Аз ҳамин хотир лайка баҳри пешравии мо зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. ҷанговари тоҷике ки дар ташкилоти Беллатор муҳориба гузарондагӣ буд, ин Салим Муҳиддинов мебошад. Салим Муҳиддинов кай ба октагон бармегардад? хотиррасон мекунам ки бори охир Салим Муҳиддинов дар турнири Беллатор 244 санаи 22 август бо усули нокаути техникӣ аз рақиби худ шикаст хӯрда буд. Пас аз ин чанд муддати тӯлонӣ Салим Муҳиддинов аз шабакаҳои иҷтимоӣ ноаён буд ва ҳеҷ кас намедонист дар куҷост. Ҳамакнун Салим Муҳиддинов низ соли 2022 ба ҷангҳо бармегардад. пас аз бохт ташкилоти Беллатор ба муддати 6-7 набардиён ки иштирок дар муҳорибаҳои Беллатор Салимро хорич карда буданд. Ҳамакнун Салим Муҳиддинов шояд дар соли 2022 ба октагони ташкилоти Беллатор баргардад. айни ҳол Салим дар толори варзиши ака машқу тамрин карда истодааст. наворҳо аз ҷараёни машқу тамрини Салимро худатон тамошо кунед. ҷанговари дигари тоҷик Муин Ғафуров ки дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико айни ҳол зисту зиндагонӣ мекунад ва барои ҷанги навбатии худ омодагии ҷиддӣ дида истодааст. хотиррасон мекунам ки бори охир Муин Ғафуров 7 сентябри соли 2021 дар ташкилоти гузаришии Dana White Contender Series бо ҷанговари канадагӣ Чад Анхалигер баромад карда буд ва бо қарори 11 доварон аз ҷанговари канадагӣ Чад Анхалигер шикаст хӯрда буд. Муин Ғафуров кай бармегардад ва ӯ дар кадом ташкилот ҷанги навбатии худашро мегузаронад? Муин Ғафуров айни ҳол дар шаҳри Вашингтони Амрико машқу тамрин карда истодааст ва ӯ ҷанги навбатии худашро ё моҳи феврал ё моҳи март дар ташкилоти гузаришии Dana White Contender Series баргузор мекунад. Муин Ғафуров дар саҳифаи расмии инстаграми худ ана ҳамин наворро гузошта чунин нависонд: ҳадафҳои калон дар соли 2022. ҳамчунин ӯ ана ҳамин наворро гузошта дар тагаш чунин нависонд: тайёрӣ барои соли 2022 иншааллоҳ. ҳамаш аз пеш аст. фақат ҳаракат, меҳнат. хуб дӯстон, инҳо буданд маълумот оиди Муин Ғафуров ва Салим Муҳиддинов. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем ва барои мо лайка дареғ надоштем. дар видеои навбатӣ боз во мехӯрем. то видеои навбатӣ, хайр. дастпӯшако даст да накафатанда душмани тоҷик удара қапатанда ҳаракат ба пеш қати каманда ҷони мада хеш ҷонам амватанда парчаме тоҷики боло и сарда и фахре ма бародарам